ассалому алайкум тамошобинони гироми қадр. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо бо фаъолияти мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд ошно месозад. дар муносибатҳои ҷамъияти қонуншиканӣ гоҳе дидаву дониста, гоҳе тасодуфан ё аз беэҳтиётӣ содир мешавад. Аммо бояд донист, ки ҳар кадом вобаста ба аломату таркиби худ ҷавобгарӣ дорад. таваҷҷӯҳ намоед ба тафсилоти гузоришҳои барнома. мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд аз ошкорсозии дуздеҳ хабар медиҳад, ки содиркунандааш ҷавони солими дорои қобилияти корӣ мебошад. ёдгоршоҳи Раҳми Худо, сокини 34-солаи ноҳияи Кӯшониён шаҳри Хуҷандро макони нобакориҳо интихоб намуд. Аммо милитсия нагузошт, ки номбурда мақсадҳои ҷиноятиаш дуздии молу ашёи мардумро идома диҳад. дуздӣ аз манзилҳои истиқоматиро мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ба ҷавоне нисбат медиҳад, ки ба хотири кору фаъолият ба шаҳри Хуҷанд омада қобилияти худро аз ҷиҳати манфӣ нишон дод. шаҳрванд ёдгоршоҳи Раҳми Худо соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи ноҳияи Кӯшонёни вилояти Хатлон, ки қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст, давоми моҳи март ва апрел дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ғайриқонунӣ вориди манзилҳои истиқоматӣ воқеъ дар маҳаллаҳои якуму дуюм, чорум ва чашма гашта тилловорӣ, маблағи пулӣ ва таҷҳизотҳои компютерӣ тасарруф кардааст. манзилҳои ҳадафи дуздӣ қарор гирифтааст, ки соҳибонаш муваққатан дар хона қарор надоштанд. тавре гумонбаршуда ёдгоршоҳи Раҳми Худо нишон дод медиҳад, иншоотҳои барои дуздӣ интихобшуда дар ҳудуди маҳалла ва шаҳракҳои нави аҳолинишини шаҳри Хуҷанд воқеъ гардида аз ҷиҳати холигию беназоратӣ аз ҷониби соҳибмулкон ё кам будани истиқоматкунандагон дар маҳаллаҳо барои дуздӣ мувофиқ будааст. тақ мекардам, ҳеҷ канам мебуд, баъд медромадам. асосан чӣ таваҷҷӯҳи шуморо ҷалб мекард дар он хона? Кило мегирифтам сум. Киловуре масалан дуздӣ. Чикор мекардед? Мебурдам, мефурӯхтам, мехӯрдам, мегаштам. Куҷо ба мефурӯхтед шумо? Шаҳри Душанбе ва дуздиҳо асосан рӯзона аз соати 10 то 11 содир шуданд. масалан санаи 8 март дар ҳудуди маҳаллаи Чашма манзили истиқоматиеро ҳадаф қарор дода, дар натиҷаи воридшавӣ ва кофтукови дохили ҳуҷраҳо гумонбар шуда $1200 пули нақд ва бо арзиши 20 000 сомонӣ тилловорӣ тасарруф менамояд. бо ҳамин усул санаи 17 март тахминан соатҳои 10:30 аз манзили истиқоматӣ воқеъ дар маҳаллаи дуюми шаҳри Хуҷанд гумонбар шуда як адад ноутбук ва тилловорӣ ба яғмо бурда дар умум ба соҳибмулк 23 000 сомонӣ зарар расонидааст. ба ҳамин монанд дар маҳаллаи 14 шаҳри Хуҷанд 1700 сомонӣ ва ороишоти занонаи тиллоӣ бо арзиши 16 300 сомониро гумонбаршудаи ба муфтхӯрӣ одат карда ёдгоршоҳи Раҳми Худо бо худ бурда ба соҳибони манзили истиқоматӣ ҳасрати ғанимати аз дастрафта ва нороҳатӣ гузоштааст. оё мумкин аст дар пайи ғаму андӯҳ ва шикасти дигарон бунёд кардани қасри осоишта? ба ин савол ҳардам зиндагӣ мисолу воқеаҳоеро пешу рӯямон меорад, ки посухаш ҳеҷ гоҳ аст. ин навбат низ орзуҳои хаёлии гумонбаршудаи ёдгоршоҳи Раҳми Худо аз таъсири коргузории милитсия барабас рафт ва мо ҷавони бероҳаю зараррасонро дар паси панҷара мебинем. ҳафтаи гузашта кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ дар самти пешгирӣ аз муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор ба натиҷаи мусбӣ ноил гашта, дар ҷараёни чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи чеҳраи нашаҷаллоб ва паҳнкунандаи воситаи нашадор дар ҳудуди ноҳия Ашуров Анвархуҷа Асрорович соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи деҳаи пастиғави ҷамоати деҳоти Иван Тоҷикро ошкор сохтанд. аз номбурда 1 кило 51 грамм мухаддароти намуди бангдона мусодира шудааст. гумонбаршуда Анвархуҷа Ашуров бангдонаи хушконидаро дар қуттии гӯгирд ҷойгир ва ба афроди гиёҳманду тарёкӣ мефурӯхт. ин ахборот дастраси милитсия гашт ва дар рафти коркардҳои оперативӣ тасдиқ ёфт. чорабиниҳои мақомоти милитсия дар самти пешгирӣ аз машғулшавӣ ба фолбиниву сеҳру ҷодугарӣ ё ба ҳамин монанд дуохонӣ, кинасилаву қайтармагарӣ, таштобу туморфурӯшӣ, додани оби даму ҳар гуна табобатҳои боном халқӣ идома доранд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров фаъолияти ғайриқонунии 51 нафар ошкор ва нисбаташон таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ татбиқ карда шуд. таҷрибаи ҳаётӣ исбот кардааст, ки шахсони бо ном мушкилкушо дар ниқоби дуохон, фолбини ҷодугар фаъолият карда бо ваъдаҳои хаёливу бофта мардумро ба гумроҳӣ бурданду мебаранд. паҳлӯи дигари ин гуна хизматрасониҳо авҷи ақидаҳои хуруфотпарастӣ дар байни аҳолӣ мебошад. мақомоти корҳои дохилӣ дар самти пешгирӣ аз ин гуна майдондории фолбинҳо ва бениқоб кардани тақаллубкории онҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат амалиёту чорабиниҳои мақсаднок доир намуда аҳолиро
огоҳ месозад ки ба ғайр аз дуруғу фиреб муфтхӯриву тақаллубкорӣ аз машғулшавандагони фолбинӣ чизеро интизор набошанд. Дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мақомоти милитсия 51 нафарро номнавис карда аз таъсиррасонии ҳуқуқи кор гирифт ки маҳз ба дуохонӣ, фолбинӣ, сеҳру ҷодугарӣ, гарму хунук кардани муносибат, бахткушоӣ ва дигар амалҳои гӯё фавқулода машғул буданд. То ба фаъолият оғоз намудани ситоди корӣ аз ҷониби Вазорати корҳои дохилӣ таъсис дода шуда, дар шуъбаи якуми Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 39 нафар ва дар шуъбаи дуюми ноҳия 4 нафар ҳамчун машғулшавандаи сеҳру соҳирӣ сабт шуда буд ва давоми моҳи апрел ва май боз шахсияти 7 нафар муайян гардид. Ҳар кадоме аз ҳуқуқвайронкунандагон дар ҷои зисташон ва маҳаллаҳои гирду атрофи ноҳия ва берун аз он бо дуохонӣ ва шеваҳои маккоронаи тақаллубкорӣ ва истифода аз ашёҳои гуногуни сахту карахт ба сокинон хизматрасонӣ намуда даромади пулӣ ба даст меоварданд. Вобаста ба ҳолатҳои мазкур бо дастрасии талаботи моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, аз рӯи як ҳолат бо моддаи 247 Кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Чунончи Шаҳрвандбек Мирзоева Гулзорхон Ганҷалиевна соли таваллудаш 1973 истиқоматкунандаи шаҳраки Ғафуров ки қаблан 2 маротиба барои мардумфиребӣ суд шудааст, ин навбат бо ваъдаи бо роҳи фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ муносибати сокини 36-солаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро бо ҳамсараш хуб намудан ва равнақ бахшидани фаъолияти соҳибкории охирон ба боварияш даромада $700 талаб карда гирифтааст. از شهروند خواهش کردید که به شما نعل اسب یکچند نمود ریسپان جرغاب و قرغاشین گرفته بیارد. اکنون من شما گفتم که خیلی خوشنامانم همین کارو میکردن. یکون اخلاص کنین هر آدم هر راه بکن نقض میشد. اکنون یک کلمه منم وای شده من همونه بیارن و همین خیلی کدام مانم زوره همین بچه اخلاص کرده نقش ده بروان. خودتون با همین خدمت رسانی کردگیتون باوری دارید؟ نه دکتر جان. بعد برای چی از نفر خیلیشتر طلب کرده؟ اکنون همین برای ایسیسون قرضدار بوده گیم همین خیلی گاوزنم که ممکن هم پولی بیاره که من همین کم بودی خانم و فرزندم بینم گفته همین کار من کردگی که جون. شخصی با نام حاجتبرار در شرایط اداره‌شونده اپراتیوی بازداشت و نسبتش با ماده 247 کودکس جنایتی پرونده جنایتی آغاز کرده شد. به همین مانند برای خدمت رسانی‌های ساحری دعاخوانی اجرا کردن هر گونه عمل‌های گویا تبابتی بر عوض مبلغ پولی در نتیجه چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی شهروندان اورونبای و مهرنیسا سال تولدش 1952 استقامت کننده جماعت دهاتی زرزمین نبیف اینامجان سال تولدش 1951 ساکن جماعت دهاتی اونجی اسمت و کریمه سال تولدش 1947 استقامت کننده جماعت دهاتی ددابای خولماتوف و خولماتجان و مهرنیسا سال تولدش 1956 ساکن جماعت دهاتی اوچقلچه ناحیه باباجان غفورов هنگام قبول شهروندان گمراه زده بازداشت گردیدند. اسلوبی کاری و خدمترسانی دستگیرشده‌ها فرق کننده و هر کدام به طور خودی آنها گویا باوری بخش و حقانی میباشد. اما شهروندان عاقل و صاحب معرفت خوب درک می‌نمایند که این طور نیست و استفاده از خدمترسانی‌های این گونه افراد انسان را به گمراهی میبرد. زیرا اگر قابلیت تبابت کردن، رها بخشیدن از مشکلی، پیشگویی کردن تقدیر و سرنوشت برای آنها دسترس باشد، مگر نمیتوانستند از همین ورطه بیماری که آنها تاکید میکنند اگر به فالبینی مشغول نشوند کسل میشوند خود را نجات دهند. اكو ما معظم نمیشن ول مجبور همین خیلی که من خودم سیارتش جمع کاری زور نشوم بچه ها محتاج نشوم گفته همین وقت و همین پولی یافتگی من چند پولی که شود بفرستم بعد پیرم پیرت کیه؟ مزار با این از چند کسی نگرفتید؟ یک این سه تا چاک ایناش چی؟ ایناش دو کسا دیدم این کتی ایناش با دو تا بچه دیدم тавре зикр намудем баҳонае ки машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ пеш меоранд гӯё дар натиҷаи худдорӣ аз фолбинӣ ва қабули шаҳрвандон онҳо бемор мешаванд мебошад. аммо ин тавр нест. манфиати пулӣ ва одат кардан ба муфтхӯрӣ ягона сабаб шуда метавонад на чизи дигар. کدام مقصد خاطر شما با مقصدی زندگی رو برای پیش بردن همین به حالی که مبلغ و حالی که میگرفتم از بیمارها من مقصد خطای خود را فهمیدم دیگر این رفتار رو تکرار نمیکنم.
ҳайати гурӯҳи кории вазорати корҳои дохилӣ дар ҳузури фаъолони ҷамоатҳо ва ходимони дин бо машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ вохӯрӣ гузаронида чӣ гуна ба ҷомеа зараровар будани амали онҳоро фаҳмониданд. Зеро ба ҷуз гумроҳ кардани ҷомеа, талқин кардан ба ақидаҳои хурофотӣ, пеш овардани таъбирҳои ғалат ва макру фиреби мардум, аз ин гуна инсонҳо чизеро интизор шудаанд аз имконият дур мебошад. Дар ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмон ва хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷамоматҳои васеъ маърифатӣ гузаронида шуд, ки машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ иштирок доштанд. аҳли нишаст кирдори онҳоро маҳкум карданд. дар ҳадисҳои шариф меояд ки ҳар касе ки агар барои таҷриба назди фолбин ва ҷодугар меравад 40 рӯза ибодаташ худои таоло қабул намекунад ва агар суханҳои соҳирро тасдиқ кунад аз имон хориҷ мешавад. ин яъне далели сареҳ ва равшану возеҳ ҳаст ки дини ислом ин амалҳои бадро маҳкум мекунад. дар ноҳияҳои Спитамен ва Ҷабор Расулов низ машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ ба дасти милитсия афтоданд. Оид ба услуби хизматрасонии ҳуқуқвайронкунандагон гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен зимни санҷиши фаъолияти хизматрасонии табобати халқии Шарван Содиқова Замира Абдурасуловна соли таваллудаш 1962 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоеви ноҳия муайян карданд, ки тарзу усули сеансҳои табобатии номбурда на бо методҳои ба тибби халқӣ хос, яъне гиёҳдармонӣ ё маҳз алоқамандӣ дорад, балки ба сеҳру ҷоду, хондани дуоҳои номафҳум, пешгӯии тақдир, додани навиштаҷот, истифодаи ҳар гуна ашёҳои табиию ғайритабиӣ ба роҳ монда шудааст ва мутаассифона тавре дар наворҳо дида мешавад, истифодабарандагони хизматрасониҳояш кам нестанд, ки ба ҷое рафтан ба табобатгоҳҳои замонавӣ ё гирифтани маслиҳати духтурони касбӣ роҳи халосӣ ва даво аз дардро аз ин зан интизоранд. دردم همه گلی با خود یکچی درماندگی باید میشد چند بار آمدید شما همه؟ من یکم برم ده همه روز شما چی؟ اینا هم یکم بر دختری من آوردم. боварӣ ва ақидаҳои хурофотпарастонаи корафтодагон ҳамчун манбаи даромади пулӣ аз ҷониби Замира Содиқова ҳадафмандона истифода шуда, бо ҳамин мақсад дар хона истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Аҳмади Дониши ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоев барои қабул ва хизматрасонӣ ҳуҷраҳо омода шудааст ва ба ҳар як муроҷиаткунанда бо пардохти пули муайян вобаста ба намуди муроҷиат хизматрасонӣ мешавад. нисбати ҳуқуқвайронкунанда бо дастрасии талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шуда, ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 50 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 3600 сомонӣ таъин шудааст. ба ҳамин монанд давоми ҳафта нозирони минтақавии милитсия дар ноҳияи Ҷабор Расулов фаъолияти ғайриқонунии 3 нафар машғулшавандаи фолбинӣ ва сеҳру ҷодугариро ошкор сохтанд. ҳуқуқвайронкунандагон Шодиев ва Саёҳат Хоҷа Муродовна соли таваллудаш 1965 сокини шаҳраки Меҳробод, Қурбонов Эркин Туйчиевич соли таваллудаш 1971 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳаёти Нав ва Бозорова Гулнора Бобоевна соли таваллудаш 1966 сокини ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷабор Расулов солҳо инҷониб ба тавре ба мардум хизматрасонӣ мекунанд, аммо дар пасманзари хизматрасониҳои онҳо низ, ки характери хурофотпарастонаю мардумфиребӣ дорад, маблағи пулӣ меистад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон фолбинӣ, сеҳру ҷодугарӣ қатъиян манъ карда шуд. барои ҳамин чиз мо мана нисбати шумо парвандаи маъмурӣ тартиб дода, нисбати он чораи маъмурӣ андешидем. милитсияи ноҳияи Зафаробод низ фаъолияти ғайриқонунӣ ҳаммонандро ошкор намуд. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ошкор шудааст, ки Шаҳрванд Ҳоҷиев Нурулло Ҳасанович соли таваллудаш 1965 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Равшани ноҳияи Зафаробод хонаи истиқоматиашро ба макони фолбиниву сеҳргарӣ табдил додааст, ки аҳолӣ дар ғафлатмондаи гирду атроф куркурона ба таъбирҳои бофтаю хаёлии ӯ бовар карда аз хизматрасонияш истифода мебаранд. инаш барои чӣ? ایناش خط امور کهنه بود این برای بخت کدومش بود барои бахти кӣ? برای یک براشور یافته نوشته ина бо варақчаи навистагӣ инош барои чӣ? این برای اویت برای فرزند барои фарзандор наша ҳами оята чӣ кор мекунанд? اون ششتاگه خورد فرزندور بشه рӯи дигарша гардонем бинем 1 то 11 рӯза барои фарзандор шуданд.
бо паҳн кардани овоза дар хусуси ғайбдонӣ шаҳрванд Раҳимбердиев ва Лайло Облоқуловна соли таваллудаш 1972 иstiqomatkунандаи ҷамоати шаҳраки Зафаробод низ новбаста аз оне ки ягон таълимот надорад маъруфият дошта ҳамарӯза афроди гумроҳзада ба наздаш меоянд то ин ки сарнавишташонро дида роҳнамоӣ кунад. ба ин корду тасбеҳ ба ин ғилоф чӣ корро ба анҷом мерасонед? Фол мебинам, ки наметунам. Кия фол мебинед? Яктан интервю ки мешавад. Чӣ хел фол мебинед? Барои саломатиш. аз рӯи ҳолатҳои ошкор гардида маводҳои маъмурӣ тартиб дода шудааст. Бори дигар таъкид менамоем ки эътиқоду боварӣ ба шахсони фолбину мушкилкушо бо номулло ё дуохонҳои ғалатгуфтор шахс дар зиндагӣ роҳгум мезанад. вайрон кардани талаботи моддаи 8 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо сабаб шуд ки мақомоти милитсия нисбати 2 сокини шаҳри Хуҷанд парвандаи маъмурӣ тартиб диҳад. яке аз ҳуқуқ вайронкунандагон зодрӯзи писарашро дар тарабхона ва дуюми 63-мин солгарди мавлуди падарашро бо ташкили маъракаи пурхарҷ гузаронидааст. дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд санҷиши ахбороти оперативии кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд боз ҳолатҳои нодида гирифтани талаботҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳоро аз ҷониби 2 шаҳрванд ошкор сохт. милитсия муайян намуд ки шаҳрванд Қосимова Нигора Файзуллоевна истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд 10-солагии зодрӯзи фарзанди ноболиғашро дар тарабхонаи Жасмин воқеъ дар маҳаллаи 31-ми шаҳри Хуҷанд бо тантана бо иштироки 14 нафар меҳмон таҷлил кардааст. амали ҳуқуқвайронкунанда хилофи моддаи 8 қонуни танзим мебошад ки паёмади он ҷалб гардидан ба ҷавобгарии маъмурӣ бо моддаи 481 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ гардид. ҳамчунин маъмурияти тарабхона барои қабули фармоиш ва фароҳам овардани шароити таҷлили шабнишинӣ ва нодида гирифтани талаботҳои қонуни миллӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб карда шуд, зеро фаъолияти соҳибкорӣ низ бояд дар чорчӯбаи қонун амалӣ шавад. сокини дигари шаҳри Хуҷанд Юсупов Нурулло Неъматович дар ҳавли истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Орифов 63-мин солгарди мавлуди падарашро бо ташкили маъракаи пурхарҷ ва иштироки зиёда аз 40 нафар меҳмон гузаронидааст. дар ин ҳолат низ рафтори ҳуқуқвайронкунанда хусусияти зиёдаравию худнамоӣ дорад. вагарна талаботи қонунро риоя кардан имконият медиҳад ки буҷаи оила зарар набинад. идомаи барнома ҳафтаи гузашта дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ташкили судҳои сайёр ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ дар самти риояи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо бо иштироки доираи васеъи аҳолӣ гузаронида шуд. ҳадафи ташаббуси мазкур ҳарчи бештар огоҳ намудани шаҳрвандон аз оқибати ҳуқуқвайронкуниҳо мебошад. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои қонуншиканӣ вобаста ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо судҳои сайёр ташкил карда шуда бо иштироки доираи васеъи шаҳрвандон маводҳои санҷидашуда муҳокима ва ҷазои ҳуқуқвайронкунандагон эълон карда мешавад. иқдоми мазкур дар доираи фаъолияти якҷояи мақомоти милитсия ва суди ноҳия роҳандозӣ гардида дар асоси нақша чорабиниҳои мақомотҳои мазкур дар соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 мебошад. масалан дар маҷлисгоҳи ҷамоати деҳоти Исвисор кирдори ҳуқуқвайронкунанда Қосимова Турди Чӯяновна истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон ки дар қаҳвахонаи Шарифҷони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо 20 нафар иштирокчӣ зодрӯзашро таҷлил кардааст ва ҳуқуқвайронкунии Рӯзиев Муҳаммадсолеҳ Зарифович истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исвисор барои баргузории тӯи домодию арӯсӣ бе иҷозатномаи мақомоти танзим баррасӣ ва нисбати ҳуқуқвайронкунандагон ҷазо дар намуди ҷарима таъин гардид. برای همین ویرانکنی که شما صادر کردید جریمه پیش بینی شدگی 110 نشان دهنده سود شما جریمه کرد 7920 سامانی بود. дар мурофиаҳои ошкорои судие ки дар ҷамоати деҳоти унҷии ноҳия баргузор гашт 3 парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ баррасӣ шуд. кормандони милитсия дар рафти гузарондани чорабиниҳои санҷишӣ муайян карданд ки роҳбари тарабхонаи Шоҳсарой воқеъ дар ҷамоати деҳоти Дадабой Холматов шаҳрванд Шодихӯҷаев Акрамхӯҷа Урунхӯҷаевич иҷозат додааст ки сокини ноҳия маъракаи домоталабон гузаронад. ба ҳамин монанд маъмурияти тарабхонаи Садаф барои аз меъёр зиёд ҷой кардани меҳмонон зимни баргузории маросими тӯй ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб карда шуд. парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии нисбати Шодихӯҷаев Акрамхӯҷа Урунхӯҷаевич
омодаи 481 қисми яки кодекси вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ карда бо дастраси моддаи 142 кодекси мурофиаи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор кард. Шоди Хоҷаев Акрамхоҷа Урумхоҷаев бо моддаи 481 қисми яки кодекси вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон гуногдор дониста шуда ба ӯ бо ин қисми модда ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 800 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 57600 сомон ба фоидаи давлат таъин карда шавад. ташкили зиёфату маъракаҳо ба хотири адои ҳаҷи умра, маросимҳои азодорӣ ва дигар ташкилиҳои хароҷотнок вобаста ба тӯи домодию арӯсӣ ва зодрӯз дар ҷамоатҳои деҳоти шаҳраки Ғафуров ва Ғозиёну Ёва низ бо ташкили судҳои сайёр гузаронида шуд ва ҳар як ҳуқуқвайронкунанда вобаста ба кирдори содирнамудааш ҷазои сазовор гирифт. дар мурофиаҳои ошкорои судӣ бори дигар моҳияти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо ба аҳли нишаст фаҳмонида дода шуда, судяҳо аз иштирокдорон талаб карданд, ки дар ҷойҳо вобаста ба маълумоти гирифтаашон корбарӣ намоянд, зеро маҳз риояи талаботи қонун заминаи ҷомеаи босуботро гузошта шаҳрвандон ба зиндагӣ ободу шоиста мерасанд. ташкили қиморбозӣ дар ҳудуди бозори Панҷшанбе сокини шаҳри Хуҷандро ҷавобгар сохт. баъди пайдо шудани навории ҳолати ҳуқуқвайронкунӣ дар шабакаи интернетӣ, нозирони минтақавӣ шахсияти ҳуқуқвайронкунандаро муайян вобаста ба кирдори содирнамудааш маводи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб доданд, ки бо қарори суд нисбаташ ҳабси маъмурӣ татбиқ гардид. нисбати ташкилкунандаи қиморбозии кӯчагӣ ҳуқуқвайронкунанда Ахмедов Умед Мирзонасимович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд барои итоат накардан ба талаботи қонунии корманди милитсия ҷиҳати дар ҷойҳои муқаррар нашуда бо истифода аз қарта ва ҷалби одамон ташкил намудани бозии гӯё бурдноки пулакӣ, ки дар фарҳанги ҳуқуқӣ қиморбозӣ унвон дорад, бо дастрасии талаботи моддаи 479 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ маводи маъмурӣ тартиб дода шуда бо қарори суд ба ном ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ татбиқ гардид. дар шабакаҳои интернетӣ пайдо шудани навори видеоӣ аз лаҳзаи ҳамин гуна бозӣ, ки аз тарафи ҳуқуқвайронкунанда Умед Ахмедов идора мешуд, сабаб гардид, ки милитсия аз таъсиррасонии ҳуқуқӣ кор гирад. аз ин пеш кормандаи милитсия шумо ба ягон таъсиррасонӣ нисбат ба протокол тартиб дода огоҳ кардан, ки ин бозиро ташкил накунед? барои чӣ итоат накардед ба талаботи кормандаи милитсия? 5 мاه گذشته بود یک برنده با وقوع نگفتم نشد. қаблан низ Ахмедов ва ҳаммаслакони ӯ ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб карда шуда бошанд ҳам ба даст овардани даромади муфт аз ҳисоби гумроҳсозию мардумфуребӣ нагзоштааст, ки кирдори ба ҷомеа хавфнокро хотима диҳанд ва ба корҳои ба ҷомеа манфиатнок машғул гарданд. одати ба ҷомеа зараровару такрор ва ташкили давраи қиморбозӣ нишонаи рӯшани пешбурди зиндагии носолим аст. бо қарори суди шаҳри Хуҷанд нисбати ҳуқуқвайронкунанда Ахмедов Умед Мирзонасимович ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 10 шабона рӯз таъин гардид. бо мақсади баланд бардоштани малакаи касбии кормандони хадамоти кинологӣ барои гурӯҳи мутахассисони хадамоти мазкур аз ҷузу томҳои мақомоти корҳои дохилӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода курси омӯзишӣ гузаронида шуд. семинари таълимӣ давоми 3 рӯз дар пойгоҳи марказии хадамоти кинологии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд баргузор гашт. машғулияти таълимӣ барои кормандони хадамотҳои кинологӣ дар доираи лоиҳаи муштараки Созмони амният ва ҳамкории Аврупо бо вазорати корҳои дохилӣ таи 3 рӯз дар пойгоҳи марказии хадамоти кинологии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд гузаронида шуд ва барои гирифтани таълимоти тахассусии кинологон аз сохторҳои мақомоти корҳои дохилӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҷалб гардиданд. давраи омӯзишӣ дар самти корҳои махсуси ҷустуҷӯӣ ва наҷотдиҳӣ ҳангоми офатҳои табиӣ ва садамаҳои техногенӣ унвон дошт, ки мутахассисон баҳри боз ҳам баланд бардоштани такмили ихтисоси кинологон бо мақсади зуд ва самаранок истифода бурдани сагҳои хизматӣ дар ҳолатҳои фавқулода бо гузаронидани чорабиниҳои ҷустуҷӯӣ ва наҷотдиҳӣ ё ҳадди аққал расонидани кӯмак барои кам кардани талафоти ҷониву молӣ ҳангоми офатҳои табиӣ ва садамаҳои техногенӣ таълимот гузарониданд. тарбия кардани сагҳои хизматӣ дар самтҳои гуногун аз ҷумла ошкорсозии ҷиноят, сагҳои кофтуковию пайгир, пешгирикунандаи бетартибӣ, сагҳои наҷотбахш, ҷустуҷӯӣ ва истифодаи самараноки он
интихоби зоти саг барои пешбурди хизмат ва дигар мавзӯъҳо вобаста ба лоиҳа таи 3 рӯз ба кинологон бо асосҳои назариявӣ ва дарсҳои амалӣ омӯзонида шуд. ёдовар мешавем ки истифодаи сагҳои хизматӣ аз анъанаҳои санҷидашудае мебошад ки борҳо дар ошкорсозии ҷиноят, пайдо кардани из ва далели шайъӣ, дарёфт ва мусодираи махфигоҳҳои нигоҳдорандаи маводи мухаддир, силоҳу лавозимоти ҷангӣ, наҷоти одамон ҳангоми ҳолатҳои фавқулода натиҷа додааст. иҷрои фармони кинолог аз ҷониби саги хизматӣ натиҷаи тамринҳои мунтазам аст. дар ҷараёни машғулияти омӯзишӣ тамоми нозикиҳои тайёр кардани саги хизматӣ вобаста ба қобилияти зоти саг, мувофиқати хислати саг барои иҷрои супоришро ба кинологон омӯзониданд. ба кормандоне ки давраи таълимиро гузаштанд сертификат дода шуд. дар маросими пӯшидашавии семинар бори дигар таъкид рафт ки омода кардани сагҳои хизматӣ аз ҳар ҷиҳат ба манфиат аст, зеро сагҳои хизматӣ дар шароити барои инсон дастнорасу номуайян қобилияти фавқулодаеро доро мебошанд ки истифодаи он аз манфиат холӣ нест. мавзӯи дигар, ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг гувоҳ аз қоидавайронкунӣ мебошад. дар ин бахши барнома вобаста ба садамаҳои ҳалокатовари нақлиётӣ дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд маълумот гиред. роҳ додан ба қоидавайронкуниҳои дағал боиси рух додани садама дар баъзан маврид бо оқибати вазнин мегардад. ҳалокати аз ду зиёда одамон ё бардоштани ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар натиҷаи ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ нишонаи ҳамин гуна қоидастезиҳост. масалан, санаи 25 апрели соли равон тахминан соатҳои 14:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra аломати қайди давлатиаш TG0788 BA02 Ойбекзода Отаҷон Ойбек соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Сомониёни ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳангоми ҳаракат дар километри 291 шоҳрои Душанбе Хуҷандчаноқ ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз уҳдаи дораи воситаи нақлиёт набаромада ба самти муқобили роҳ баромада ба автомашинаи тамғаи Деолабо рақами давлатиаш TG2224 таҳти идораи ронанда Азимов Азизҷон Юнусович соли таваллудаш 1987 сокини ҷамоати деҳоти Тағояки ноҳияи Спитамен бархӯрдааст. дар натиҷа ҳарду ронанда аз ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардоштаашон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, мусофири автомашинаи Дев марди 40 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхона бистарӣ гаштааст. ё ин ки санаи 12 май тахминан соатҳои 20 дар километри 45 роҳи нақлиётгарди деҳмои Конибодом ҳудуди деҳаи ҷаҳонзеби шаҳри Конибодом бархӯрди се воситаи нақлиёт фоҷиавӣ анҷомид. ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Avensus Авезматов Ҳасан Раҳматович соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи шаҳри Исфара ҳангоми сабқат намудан ба воситаи нақлиёти тамғаи Хондаи Саната таҳти идораи ронанда Зоир Қобилов мувозинати идоракуниро гум карда бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста дар хатти муқобили самти ҳаракат ба автомашинаи тамғаи Lexus бармехӯрад. расиш ё бархӯрди се воситаи нақлиёт боиси ба ҳалокат расидани 4 нафар дар ҷои ҳодиса гардид. ронандаи сабукрави Toyota Avensus Ҳасан Авезматови 40 сола, мусофирони ҳамин нақлиёт занҳои 54 ва 47 сола сокинони шаҳри Исфара ва мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Lexus марди 38 сола сокини шаҳри Бустон аз бардошти ҷароҳатҳои ҷисмонӣ ба ҳаёту саломатии хавфнок ба ҳалокат расиданд ва боз 2 нафар ба саломатиашон зарар расидааст ки айни ҳол дар беморхона қарор доранд. садамаи дигар бо оқибати марг дар ҳудуди ноҳияи Ашт ба қайд гирифта шудааст. санаи 14 май тахминан соатҳои 16:30 ронандаи автомашинаи тамғаи Mercedes Benz аломати давлатиаш 8885 BA02 Мирзо Алиев Сарбоз Ҳаётҷонович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ашт ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Пунгон Хуҷанд аз самти деҳаи Дӯстӣ ба самти ҷамоати Шаҳраки Шайдон дар километри 22 роҳи мазкур ҳудуди деҳаи Марҳамат бо автомашинаи аз самти муқобил ҳаракат карда истода тамғаи ВАЗ 2115 таҳти идораи Ҷуманов Давлатбой Алимбоевич соли таваллудаш 1977 сокини ҷамоати деҳоти Ошобаи ноҳияи Ашт бархӯрдааст. дар натиҷаи ин ҳодисаи роҳу нақлиётӣ аз ҳарду воситаи нақлиёт 6 нафар бо бардошти ҷароҳати ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ гашта, 2 нафар мусофири воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 2115 наврасони 17 ва 15 сола яке дар ҷои ҳодиса ва дуюмӣ дар беморхона ба ҳалокат расиданд. аз рӯи ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда хулосаи ташхиси автотехникӣ гунаҳгорони ҳодисаҳои роҳу нақлиётиро дақиқ хоҳад кард. тибқи таҳлилҳои расмӣ
рисмии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд сабабҳои асосии бештари рух додани садамаҳо ин дар натиҷаи баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёрҳои муқарраршуда, риоя накардани қоидаҳои ҷойивазкунӣ ва сабқат, инчунин гуфтугӯ бо телефони мобилӣ зимни идораи воситаи нақлиёт мебошад. Аз мисолҳои дар боло овардашуда хулосаи зарурӣ баровардан, тавсияи милитсия ба иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мебошад. ин буд муҳтавои барнома барои имрӯз. Тамошобинони иззатманд, дар охир бори дигар таъкид менамоем ки огаҳӣ доштан аз меъёрҳои қонунгузорӣ намегузорад ки шахс ба кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ роҳ диҳад. ҳайати шахсии милитсияи Суғд солимии ҷисмонӣ ва хушрӯзии хонаводагии шуморо хоҳон аст. То дидори навбати хайр.